Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. Чанд ба чанд? 3.5 ба 6. Салом алейкум ака. Нархҳои курпо? Ё акаҷон 1300 сомай. Не, и сеглош 1400 сом. Инаиш, ҳа? Ҳо. Ҳар сеш як хел, ҳа? Ҳо, 1400 сом. Холниё 1300. Холниё 1300. 1300. Не, хамлионои зардо симдор 1300 сом. Ҳо. Торгёш нав хамлиони чи 1300. Не, ё 1600 я. Ба доставкаш. Ё 1300 да як комплект чанд? Ё 1500 1600 4 пачай 4 болиш. Навам. Мақсад комплект чида? 4 та я? 4 пачай 4 болиш. Ва ҳамаш нархш як? Ҳо. Ё акаҷон 300 сомия. 300 сомия курпай. Навараш. Калон, ҳа? Ҳо. Ина ёш 300 ю парагёш 280. Килоша намедонӣ чанд кило мебурад? Не, як килоша. Ё 300, не, парагёш 280, 250 мешавад. Донаш. Чанд ба чанд шам намедонӣ размерша? 2, 2 10. 2 10 ба? Ҳо, 2 10 ба 2. Ҳамаш ҳамон калонҳо ҳамаш як размер? Аҳа. Ана ё. Ё 1000. 1000 сом як комплект. 4 пачай 4 болиш. Ё 1300. 1300 уҷудаем, да? Инаи болишҳо адил не, ҳа? Ҳо, болишҳо донаш 50. Донаш 50 сом, я? Ин кресло акаҷон 6000 5500 мешавад ба доставкаш. Инаиш Испанли вай намешавад, ҳамин қадар? Ҳо, ҳамин қадар. Вай намешавад? Не, инаиш 3000 раскладной мешавад, мақсад ду одама мешавад хеле ҳуш мекунӣ. Ду каса раскладной. Инаиш 7000. Чанд сом? Чанд комплект дорад? 140 сом. 36 та қошуқ, ҳа? 100 чанд сом? 140 сом. 140 сом. Реклама. Ана иш? 150. 150 сом гирдака. Не, бакало. Ҳа, бакало. 25 сом. Донаш? Ҳо. Иш шагне сай намешкан, мақсад пластмассия. Намешкана ба қувватҳо. Якум сол. Ин комплект 65 сом акаҷон. Ба поставкаш қатӣ. 6 бакала я поставка. И қатиш не, ҳа? Не, иош отдельно. Ё 35 сом, 45 сом. 40 сом мешавад. Ана ин бакалои комплект вайш қатӣ? 100 сом. Вайш 100 сом, 6 та. Ҳо, 6 та дорад. Ана ё сетаго. Сетаго 75 сом. Чортагаш 85 сом. Ана ё. Ё нава. 5.5 сом охи. 5.5 сом, ҳа? Ҳо, 5 сом. 5. Неш 4.5 сом. Эй, чи? Чиниш 8 сом. 8.5 сом. Ана иш. Ва ё 10 сом. Пиёлаш чи? Пиёлаш 6 сом. Микрофон нест. Аҳа. 105 сом. Не, иш 100 сом акаҷон. Не, ё 10 сомия донаш, не, иш 5 сом. Комплект 85 сом. Не, иш 65 сом комплект. Вайш қатӣ? Донаш 10. Ай 4.5 сар Не, иш мешавад. 4.5 сом, 5 сом, 7 сом. Нав калонаш ё 10, 12 сом. Ана короче ҳама чиз ҳаст иҷа, ҳа? Не. Ин сетага, ҳа? Ҳо. Не, Ана и чанд қолина, қолини чанд ба чанд? 3.5 ба 6. 3.5 ба 6. Чанд сум нархаш? 2000. 2000 сум. Истифода бурдагӣ, ё? Ягон моҳ. Ягон сол, ягон моҳ истифода бурдагӣ. Як моҳ. Чанд сум? 3.5 ба 6. 1800. Ана иш чӣ? 1200 сум. Саховат нами ганҷина. Рупар Хунабозор ганҷина. Номератон? 55 237 87 87. Вавилонаш 918 37 47 50. Не, дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша, ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.